салом бинандагони гиромӣ, пешниҳоди шумост барномаи иттилоотии хабар аз телевизиони Баҳористон. Имрӯз дар барнома 24 ноябр рӯзи парчами давлатӣ. чорабинӣ бо шукӯҳ бахшида ба рӯзи парчами миллӣ дар пойтахти мамлакат. тантанаҳои рӯзи парчами давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ. шарҳи хабарҳо. ҳамасола дар кишвар 24 ноябр рӯзи парчами давлатӣ таҷлил карда мешавад. ин санаи таърихӣ нишонаи давлатдории тоҷикон дониста мешавад. ба ин муносибат дар майдони назди парчам чорабинӣ бо шукӯҳи ҷашне сурат гирифт. гузориш дар ин раванд. парчамат бодо парафшон, тоҷикистони азиз. Бо чунин унвон бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар якҷоягӣ бо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди пояи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши ҷумҳуриявии ҷавонон баргузор гардид. Дар ин ҷамъомади сатҳи баланд намояндагони касбу кори гуногун ва донишҷӯёну хонандагони муассисаҳои таълимии пойтахт иштирок намуданд. сухани ифтитоҳии ҳамоиши мазкурро ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Абдуҷаббор Раҳмонзода оғоз намуда, табрикоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба самъи ҳозирин ва дар симои онҳо ба кулли мардуми шарафманду сарбаланди тоҷик расониданд. ҳамзамон иброз доштанд, ки ҳамасола ин санаи муҳиму таърихӣ дар сартосари кишвари маҳбубамон бо шукӯҳ, шаҳомат ва тантана ҷашн гирифта мешавад. дар идома гуфта шуд, ки соли 2011 бо ташаббуси пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар остонаи ҷашни 20-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе парчам бо баландии сутунаш 165 метр барафрохта шуд. мавриди қайд аст, ки дар рафти ҳамоиш дигар ширкатдорон низ атрофи парчаму парчамдории кишварамон фикру андешаҳояшонро баён карданд. қайд гардид, ки парчам барои мардуми тоҷик рамзи ватандорӣ, сарбаландӣ ва шуҷоату мардонагӣ буда, халқи мо аз замонҳои қадим ба он ҳамчун василаи муттаҳидкунанда арҷ мегузорад. имрӯз мардуми сарбаланди тоҷик ин нишони садоқатро баланд бардошта, аз зурахши нангу ҷилои зебои он ифтихор мекунанд. бо гузашти қариб 13 сола ин рамзи миллӣ ба мазҳари меҳанпарастӣ табдил ёфта, мардум ва махсусан наврасону ҷавононро дар атрофи худ муттаҳид менамояд, ҳисси ватандӯстиашонро бештар мегардонад, умед ва ояндаи некро дар қалбашон қавӣ сохта, дар замири ҳар фарди миллат ҳисси эҳтиром ба истиқлолу озодии Тоҷикистони азизро тақвият мебахшад. хотиррасон менамоем, ки дар қисмати фарҳангии ин тантанаи ҷашнӣ ҳунармандони кишвар шеъру сурудҳои ватандӯстонаро пешниҳод карданд, ки ин ҳама шаҳодат аз эҳтирому арҷгузорӣ ба ин рамзи давлатдорӣ ба ҳисоб меравад. парчами давлатӣ барои мардуми Тоҷикистон нишони бақои давлат, ваҳдату ягонагии ҳуввияти миллӣ ва беҳтарин василаи тарбияи наврасону ҷавонон дар роҳияи ифтихор аз давлатдории миллӣ ва ҳифзи арзишҳои таърихиву фарҳангӣ мебошад. маҳз қабули парчами давлатӣ ба болоравии ҳисси миллӣ ва сатҳи худшиносии мардуми Тоҷикистон мусоидат намуд. ҳамасола 24 ноябр ҳамчун рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил карда мешавад. ин санаи таърихӣ барои мардуми тоҷик рӯзи басо рамзӣ ва ифтихор аз давлату давлатдорӣ ба ҳисоб меравад. парчами миллӣ ин нишони аввалини давлати мустақили ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки 24 ноябри соли 1992 қабулу расман тасдиқ карда шудааст. бояд гуфт, ки имрӯзҳо бо дастгирию талошҳои пайгиронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳру ноҳияҳои кишвари азизамон парчами давлатӣ қомат афрохта истодааст, ки ин ҳама садоқату эҳтиром ба ин рамзи давлатдорӣ мебошад. парчами миллӣ яке аз муқаддасоти давлатдории мо буда, симои миллату давлати тоҷикро дар арсаи ҷаҳон таҷассум менамояд. пост доштан ва ҳимоя намудани он ин пост доштану ҳимоя ва эҳтироми ватан инчунин таъриху сунъатҳои халқу кишвар ба ҳисоб меравад. мавриди қайд аст, ки дар парчами давлатӣ мероси арзишманди фарҳангӣ ва аҷдодии ҳар халқ, роҳи таърихии тайкардаи он ва дигар аломатҳои ифодакунандаи истиқлолияти давлату давлатдорӣ инъикос ёфтааст. дар парчами кишвари мо даъват ба иттиҳоду сарҷамъӣ, нангу номус, ватандӯстию ватанпарастӣ ва ҳимояи марзу бум таҷассум ёфтааст. бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ бо ибтикори бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи Шоҳмансури пойтахт дар таълимгоҳи рақами 55 ҳамоиши ҷавонон сурат гирифт. ин парчамбардорони ватан роҷеъ ба ин муқаддасоти давлатӣ сухан гуфтанд.
ҳар як давлат дорои рамз ва нишонаҳои давлатӣ ба худ хос мебошад ва онҳо ифодакунандаи мустақилияту соҳибихтиёрӣ ва баёнгари арзишҳои фарҳангӣ буда таърихи миллатро инъикос менамоянд. Ҳамасола 24 ноябр дар ҷумҳурияи Тоҷикистон рӯзи парчами давлатӣ ба таври васеъ ҷашн гирифта мешавад. Бахшида ба ин санад дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 55-уми ноҳияи Шоҳмансури пойтахт ҷамъомади тантанавӣ доир гардид. ҳамоиши мазкурро бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи мазкур созмон дод. Зикр гардид ки парчам дар замони соҳибистиқлолӣ тавонист ваҳдату ягонагӣ, ҳисси баланди миллӣ, нангу номуси ватандорӣ, инсондӯстиву фарҳангсозӣ ва саъю талоши созандаи мардуми сарбаланди тоҷикро таҷассум намояд. рамзҳои давлатии ҷумҳурияи Тоҷикистон ифодакунандаи соҳибистиқлолӣ, ягонагиву сарҷамъӣ, сарфарозиву сарбаландӣ, ватандӯстиву хештаншиносӣ, таҷассуми нангу номус ва ғурури миллӣ, ҳамчунин баёнгари орзуву ормонҳои мардуми кӯҳанбунёд ва соҳибтамаддуни Тоҷикистон мебошад. қадрдониву эҳтироми рамзҳои давлатии ҷумҳурияи Тоҷикистон, ифтихор аз гузашта, имрӯза ва фардои халқи кӯҳанбунёдамон аз омилҳои муҳими хештаншиносиву худогоҳии миллӣ ба ҳисоб рафта, ҳисси ифтихор аз ин рамзҳои муқаддас бояд дар замири ҳар як фарди ватандӯсту ватанпарасти давлати азизамон ҳамеша ҷой дошта бошад. хотиррасон менамоем ки дар идомаи чорабинӣ як гурӯҳ хонандагон аз зинаи ахтарон ба зинаи ворисони сомониёни созмони хонандагон шомил карда шуданд. ба таълимгирандагон шиору талаботи зинаи ворисони сомониён фаҳмонида шуд ва таъкид карда шуд ки шахсе ба сафи созмони хонандагон аъзо мегардад ки соҳиби рафтори намунавӣ бошаду дониши хубу аъло дошта бошад. рӯзи парчами давлатиро дар шаҳри хуҷанди вилояти Суғ низ дар сатҳи зарурӣ таҷлил намуданд. дар чорабинии ҷашнӣ сокинон фаъолмандӣ нишон доданд. ҳамкорони минтақавии мо бо иттилои бештар. сокинони шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ иди рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо ифтихору сарбаландӣ истиқбол ва ҷашн гирифтанд. чорабиниҳои оммавию фарҳангии вилоятӣ дар шаҳри Хуҷанд пуршукӯҳ доир гардид. ба нишони эҳтирому меҳру садоқат ба парчами давлатӣ намояндагони қишрҳои мухталифи ҷомеа, касбу кори гуногун, масъулону кормандони мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, ташкилоту муассисаҳои вилоятӣ, ҳизбу иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ, аҳли илму зиё, намояндагони собиқадорон, занон, ҷавонон, варзишгарон бо парафшонии парчами миллӣ ва шиорҳои ифодагари арзишҳои истиқлолият дар раҳпаймоии умумӣ нишон доданд ки парчами давлатӣ рамзи истиқлолияту соҳибихтиёрӣ, озодӣ ва роҳнамою ҳидоятгари таҳкими пояҳои давлатдорӣ ва пешрафту шукуфоии Тоҷикистони соҳибистиқлол мебошад. ба ифтихори иди миллӣ дар майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази вилоят бо иштироки беш аз 10 000 нафар намояндагони сершумори аҳли ҷомеат ҷамъомади идона баргузор гардид. роҳбарияти вилояти Суғ сокинони вилоятро бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ табрик гуфта таъкид доштанд ки парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари конститутсия, нишон ва суруди миллӣ аз рамзу муқаддасоти давлатӣ аст. таъкид карда шуд ки парчам таҷассуми ҳастии миллати соҳибдавлат ва тамаддунофари тоҷик, иттиҳоду сарҷамъӣ ба шумор рафта дар тӯли солҳои соҳибистиқлолӣ мардуми шарафманди кишвар бо саю талош дар роҳи ваҳдату ягонагӣ исбот намуданд ки ворисони арзандаи гузаштагони ватанпарасту озодандеши худ ҳастанд. дар робита ба арзишу аҳамияти гиромидошт ва эътибори парчами давлатӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барҳақ зикр намуданд ки бояд ҳар як фарди бонангу номус, ватандӯсту ватанпарвари тоҷик аз парчами миллии худ ифтихор намуда, эҳтироми онро ҳамчун рамзи давлату давлатдорӣ, озодиву истиқлоли ватан ва ҳамчун сарвати гаронбаҳои миллӣ ба ҷо оварда қадру манзалат ва нақшу эътибори онро ба наслҳои имрӯзу оянда талқин намояд. таърихи навини давлатдории тоҷикон гувоҳи он аст ки арҷгузорӣ ба рамзҳои давлатӣ ки парчами давлатие ки аз онҳо мебошад барои дарки амиқи ғояҳои ҳуввияти миллӣ нақши муассире дошта мақсаду мароми созандаи миллати тоҷикро инъикос менамояд ва ифодагари роҳи таърихии он мебошад. дар барномаи пурмуҳтавои фарҳангӣ устодони санъат, намояндагони аҳли ҳунаru ҷавонону наврасони муассисаҳои таълимии вилоят истиқлолият ҳамчун неъмату арзиши бузурги соҳибихтиёрӣ ва парчами давлатӣ чун рамзи муқаддасоти миллӣ, раҳнамою ҳидоятгар баҳри ояндаи шукуфои давлату миллат васфу тараннум ёфтанд.
ифтихору сарбаландии заҳмати созанда баҳри таҳкими пояҳои истиқлолияти миллӣ, пешрафту шукуфоӣ бо парафшонии парчами миллӣ ва бунёди пояҳои баланди парчами давлатӣ, майдону гулгаштҳо дар ҳудуди онҳо дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд идомаи суннати таърихии парчамдорӣ маҳсуб меёбад, ки собитгари парчами давлатӣ рамзи озодию ифтихор ва худшиносии миллист. Парчами давлатӣ барои кулли сокинони вилоят дар баробари ифтихору масъулият раҳнамои дастовардҳо дар ҳамаи самту соҳаҳост. рӯзи парчами давлатӣ ба сокинону меҳмонони ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон шукӯҳу хурсандӣ овард. ҷамъомади бо тантана бахшида ба ин рӯз ифодакунандаи Тоҷикистони соҳиби истиқлол буд. сокинони шарафманду меҳнатдӯсти ноҳияи Данғара низ дар қатори дигар сокинони кишвари азизамон ин санаи таърихӣ, яъне рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо рӯҳияи баланди идона ва шукргузорӣ аз ягонагию якдилии мардуми кишвар истиқбол намуданд. Дар ин рӯз сокинон ва кормандони ташкилоту идора, омӯзгорону донишҷӯёни донишгоҳҳо ва хонандагони масоили таҳсилоти миёнаи умумӣ бо парафшонии ин муқаддасоти миллӣ аз се самти гуногун тариқи роҳпаймоӣ ба макони баргузории чорабинӣ қасри фарҳанги ноҳия ҳозир гардиданд. қобили зикр аст ки аз рӯзе ки миллати соҳибфарҳанги тоҷик соҳиби парчами давлатӣ гардид, то имрӯз дар ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиву маънавии мамлакат дигаргуниҳои бунёдӣ ба амал омад ва муҳимтар аз ҳама қабули парчам ба болоравии ҳисси миллӣ ва сатҳи худшиносии мардуми Тоҷикистон мусоидат намуд. Дар солҳои нахустини соҳибистиқлолӣ, яъне замоне ки мардуми мо ба эъмори давлати навини худ шурӯъ намуданд, парчами давлати тоза истиқлоламон барои шинохти асолати миллӣ, эҳёи суннатҳои давлатдорӣ ва сарҷамъу муттаҳид намудани кулли сокинони мамлакат нақши бағоят арзишманд бозид. Чорабинии тантанавӣ бахшида ба рӯзи парчами миллӣ дар толори барҳавои қасри фарҳанги ноҳия сурат гирифт. Сароғоз раиси ноҳия Раҳмон Исломиддин Хайриддин ба сухан баромада иброз дошт ки парчам муаррифгари давлату миллат буда, зери он дар фазои сулҳу субот ва якдиливу якдигарфаҳмӣ умр ба сар бурдан ифтихору сарбаландии миллати тоҷик аст. Ҳамчунин зикр карданд ки ҳар як сокини бо ору номуси ватан бояд ин муқаддасоти миллиро чун гавҳараки чашм ҳифзу ҳимоя намояд. дар охири ҷамъомади идона баҳри болидахотирии иштирокчиён бахшида ба рӯзи парчами миллӣ барномаи консертии ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳия иборат аз шеъру сурудҳои ватандӯстона, рақсу таронаҳои дилнишин пешкаши ҳозирин карда шуд ки писанди ҳамагон гардид. дар шаҳри хоруғи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон низ таҷлил аз рӯзи парчами давлатӣ карда шуд. ин муқаддасоти миллиро хурду бузурги вилоят ба даст гирифта сӯи базмгоҳ равона гардиданд. мардуми саодатманди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба хотири эҳтиром гузоштан ба парчами давлатӣ ҳамчун муқаддасоти миллии ватан ва дар зери ливои давлат садоқатмандона фаъолият доштан субҳи содиқ бо чеҳраи болида ва ифтихори беандоза ба халқу миллат дар варзишгоҳи марказии шаҳри Хоруғ ба ҳам омада эҳсоси муҳаббату садоқати худро нисбат ба давлатдории миллӣ ва рамзҳои давлатии худ дар раҳпаймоии оммавӣ бо парафшон намудани парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон якдилона нишон доданд. Гарчанд боду ҳаво дар минтақаи баландкӯҳи Тоҷикистони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз субҳи барвақт боронӣ буд, аҳли илму адаб, устодону донишҷӯён ва толибилмон, кормандони иdoraву муассисаҳои давлатӣ, собиқадорони соҳаҳои гуногун ва ҷавонони созандаи диёр бо умеди абадан парафшон гардидани ливои тоҷикони дунё ва умеду орзуи нек ба фардои дурахшони Тоҷикистон дар варзишгоҳи марказии шаҳри Хоруғ гирд омаданд. Аз чеҳраи ҳар як иштирокчии раҳпаймоӣ аён буд ки халқи тоҷик аз замонҳои хеле қадим то даврони навин ба суннати парчамдорӣ арҷи хоса мегузоранд ва ин амали некро беҳтарин нишонаи ҳуввияти миллӣ ва нангу номуси ватандорӣ арзёбӣ менамоянд. Сокинони сарафрози шаҳри Хоруғ ба рафрохта гардидани яке аз муқаддасоти миллии кишвар парчами давлатӣ дар маркази вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои мамлакатро пеш аз ҳама аз таҳким ёфтани ҳуввияти миллӣ, арҷгузорӣ ба рамзҳову арзишҳои миллӣ ва оину суннатҳои давлатдории халқамон дар гӯшаву канори ҷаҳон гувоҳӣ медиҳанд. Раҳпаймоии оммавӣ бо иштироки беш аз 6000 нафар сокини шаҳру ноҳияҳои вилоят аз варзишгоҳи марказӣ то майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷараён гирифт. Имрӯзҳои ливои тоҷикони ҷаҳонро варзишгарони муваффақи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар арсаи ҷаҳон бо нишон додани маҳорати баланди варзишии худ парафшон менамоянд ки ифтихори баланди тамоми тоҷикистониён мебошад. ҳар як иштирокчии раҳпаймоии
оммавӣ бо эҳтироми парчами давлатии худ бори дигар эҳсоси ватандӯстиву ватандорӣ, худшиносиву худогоҳии миллӣ ва фарҳангсозиву соҳибтамаддун будани халқи хешро собит намуда, дар чеҳраи ин муқаддасоти миллӣ рӯҳи ниёгони некном, далериву матонат ва орзуву омоли мардуми кӯҳанбунёди тоҷик инъикос гардидааст. қайд гардид ки парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон пеш аз ҳама тимсоли истиқлолияти давлатии кишвар ба ҳисоб рафта, иттиҳоду якдилии миллатҳои дар ин сарзамин зиндагӣ доштаро таҷассум менамояд. воқеан парчами давлатӣ дар замони соҳибистиқлолии кишвар тавонист ваҳдату ягонагӣ ва ҳисси баланди миллӣ, нангу номуси ватандорӣ, инсондӯстиву фарҳангсолорӣ ва саъю талоши созандагии мардуми сарбаланди тоҷикро дар худ таҷассум намуда, ормону орзуҳои деринаи халқамонро дубора зинда гардонад. ҳамоиши оммавӣ ба ифтихори таҷлили рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар майдони Исмоили Сомонии шаҳри Хорух дар фазои таронаҳои дилошуби ҳунармандони аҳли фарҳанги шаҳру вилоят бо пешниҳоди таронаҳои дилангез ва рақсу бозӣ хотима ёфт. хонандагони омӯзгорони таълимгоҳи рақами 5 шаҳри Душанбе бо баргузории чорабинии адабӣ васфи парчами миллӣ намуданд. арзгузорӣ ба муқаддасоти давлатӣ эҳтиром ба гузаштаи худ аст, гуфта шуд дар инҷа Муҳаммади Ҷашнӣ. бахшида ба рӯзи парчами миллӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе маҳфили адабӣ фарҳангӣ доир гардид. дар он хонандагону омӯзгорони таълимгоҳ бо тайёрии ҳамаҷониба ширкат варзида, доир ба ин муқаддасоти миллӣ шеъру суханҳои пандомезро пешниҳоди аҳли толор намуданд. инчунин хонандагон доир ба таърихи чандин ҳазорсолаи парчами тоҷикон сухан гуфта, онро яке аз рукнҳои асосии давлатдорӣ арзёбӣ намуданд. инчунин хонандагон саҳначаеро доир ба ин муқаддасоти миллӣ пешниҳоди ҳозирӣ намуданд, ки дар он оид ба арҷ гузоштан ба рамзҳои давлатӣ хеле барҷаста нишон дода шуд. боши ту нигаҳбони мулкҳои азим, дорам зи ту ифтихор эй парчами ман. оре дар асл ҳам парчам яке аз бузургтарин ва барҷастатарин муқаддасотҳои миллӣ ва рамзи истиқлолияти ҳар як кишвар ба шумор меравад. парчам ифодагари муқаддасоти миллӣ ба шумор меравад. хонандагон аз ин тадбири зебои адаби фарҳангӣ ба худ як ҷаҳон маърифат бардошта, парчам ки яке аз рамзҳои асосии давлатдорӣ ва амалӣ гардидани орзуву ормонҳои деринаи халқи кӯҳанбунёди тоҷиконро дар рангҳояш инъикос менамояд, сухан гуфтанд. ҳамзамон бахши варзишии чорабинии мазкур инъикосгари парчами миллӣ гардид, зеро варзишгарони кишвар ҳангоми иштирок дар сабқатҳои байналмилалӣ парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро парафшон менамоянд. рақси миллии гулдухтарон ба ин чорабинӣ ҳусни хотима бахшид. бахшида ба рӯзи парчами миллӣ дар синфҳои ибтидоии таълимгоҳи рақами 54 ноҳияи Рӯдакӣ дарси намунавӣ гузаронда шуд. ин соати таълимӣ ки дар мавзӯи парчами нангуновимо ҷараён гирифт, маъмурия ва омӯзгорони муассисаи таълимии мазкур ширкат доштанд. дарси мазкур пурра ба мавзӯи муҳими таърихӣ бахшида шуда, дар он хонандагон бо қираъат намудани суруди миллӣ ин соати таълимиро ҳусни оғоз бахшиданд. мавриди тазаккур аст ки дар муассисаҳои таълимӣ ва томактабии кишвар насли наврас аз синни хурдсолӣ воҷею маънои луғавии муқаддасоти миллиро дарк намуда онҳоро шарҳ дода метавонанд. хонанда Муслима Қурбонова яке аз иштирокдорони ин дарси намунавӣ маҳсуб ёфта, мафҳуми 7 ситораро дар парчами миллӣ чунин иброз дошт. дар таърихи тамаддуни миллӣ мо рақами 7 ҷойгоҳи махсус дорад. инак 7 сайёра, 7 авранг, 7 қабати осмон. бояд қайд намуд ки хонандагон доир ба таърихи парчамдории тоҷикон ва дар даврони истиқлолияти кишвар чун муқаддасоти миллӣ қабул гардидани он мазмуни маънои рангҳои парчам, инчунин волояти ин рамзи давлатӣ шеъру таронаҳоро қироат карда саҳначаи тарбиявии пурмазмунро пешниҳод намуданд ки ба ҳамагон писанд омад. инчунин шеъру тарона ва рақсҳои миллии хонандагон ба ин соати таълимии намунавӣ ҳусни хотима бахшид. чунин соатҳои дарсии намунавӣ насли наврасро ба донистану арз гузоштан ба рамзҳои давлатӣ ба муқаддасоти миллӣ тарбия намуда, онҳоро дар рӯҳияи хештаншиносӣ ва ватанпарастии ҳаматарафа омода месозад, зеро кӯдакону наврасон аз даврони хурди мактабӣ ба зудӣ роҳи ростро интихоб карда ба донишандӯзию фарҳангпарастӣ равона мегарданд.
варзишгарони шаҳри душанбе низ рӯзи парчами давлатиро таҷлил намуданд, зеро парчам барои варзишгарон мояи ифтихор аст ва онҳо ҳангоми ширкат дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ парчами кишварро боло мебардоранд. бо ташаббуси раёсати кор бо мактабҳо ва иншоотҳои варзишии шаҳри душанбе дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 100 пойтахт бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҷамъомад баргузор гардид. дар ин чорабинӣ варзишгарон аз мактабҳои махсуси захираҳои олимпии шаҳри душанбе ширкат варзиданд. нахуст масъулини чорабинӣ доир ба моҳияти парчами миллӣ суханронӣ намуда қайд карданд ки парчам рамзи давлатдории ҳар як мамлакатро ифода менамояд. парчам дар ҳаёти ҳар як давлату миллат мавқеъ ва нақши хоси худро дорад. парчами давлатӣ ифодагари мақсаду маром ва орзуи ормонҳои ҳар як миллату давлат ба шумор меравад. ҳамзамон иштирокдорон иброз доштанд ки имрӯз барои омода намудани варзишгарон ба мусобиқаҳои байналмилалӣ дар пойтахти кишвар 10 мактаби махсуси захираҳои олимпӣ фаъолият намуда варзишгаронро аз рӯи 24 намуди варзиш омода мекунад ки дар назди он зиёда аз 3000 варзишгар машқу тамрин менамояд. бо соҳибистиқлол гардидани ҷумҳурии тоҷикистон варзишгарони кишвар дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок менамоянд ва парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро баланд мебардоранд ки ин боиси ифтихори ҳар як фарди ватандӯсти мамлакат ба ҳисоб меравад. дар анҷоми ҷамъомади мазкур аз ҷониби раёсати кор бо мактабҳо ва иншоотҳои варзишии шаҳри душанбе ба як қатор варзишгарон тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. бинандагони азиз, ин буд хабарҳои рӯз ки манзуратон гардонидем. шумо метавонед дигар барномаҳои ҷолиби диданиро аз сонаи телевизиони Баҳористон www.tbb.tj дастрас намоед.